Салому алейкум, дӯстони азиз. Инак дар ин масъала гуфта шудааст, ки n адади натуралӣ мебошад ва n тақсими 5 ҷамъи n тақсими 5 квадрат ҷамъи n тақсими 5 куб ва ғайро баробар ба 1000. Бояд ки ҳамаи ҳамин хел адади натуралиро биёрем. Дӯстони азиз, якум чизе ки мо чӣ мекунем, замичат мекунем. n тақсими 5 бояд ки 1000 хурд бошад. яъне ки n хурди 5000. Ака дуюмин чиз цели части n тақсими 5. Агар масалан ягон каш шавад тақрибан n тақсими 5 квадрат қариб ки k тақсими 5 мешавад. Бояд 5 куб бошад. k тақсими 5 квадрат гирем агар. Точно баробар намешавад, не ки тақрибан ҳамин хел. Мо аввал меёбем ки n қимати тақрибии n чанд мешавад. Барое ки n-и мо 5000 да хурде, барои ҳамин мо то чанда мегирем? k тақсими 5 дараҷаи 4. n тақсими 5 дараҷаи 6 уже 0 мешавад, барое ки n-и мо 5000 хурде. Айҷа k зарби ҳамаиро агар ҷамъ кунем, як ҷамъи 1 тақсими 5 ҷамъи 1 тақсими 5 квадрат 5 куб 5 дараҷаи 4 баробари ё ки калонай тақрибан 1000. акнун ҳамаи тарафа агар ба 5 дараҷаи 4 зарб бизанем, инҷа мешавад 625 125 25 ҷамъи 5 ҷамъи 1 тақрибан 3125 625 1000. акнун 625 ҷамъи 125 ҷамъи 25 ҷамъи 5 ҷамъи 1 781 k 625 1000 мешавад. 625 тақсими 781. Айҷа k тақрибан 800 мешавад. Хулоса мо ёфтем ки камон бояд ки тақрибан 800 ё ки ҷамъи 1 ҷамъи 2 ё ки тарҳи 1 тарҳи 2 мешавад. Барои ҳамин чӣ кор мекунем? n тақсими 5 ки тақрибан 800 бошад, айҷа n-и мо бояд ки чанд шавад?
тақрибан ай 4000 калон шавад. барои ҳамин чӣ кор мекунем? Проверка мекунем. Проверка мекунем. 4001 4010 4010. Барои чӣ? Барое ки ма гуфтам ки тақрибан 800 ҷамъи 1 ё ҷамъи 2 мешавад. Н тақсими 5. барои ҳамин мебинем ки 4001 да намешавад. яъне ки 4001 нашид, то 4004 намешавад. барои ҳамин ответ мо ба 4005 4006 4007 4008 4009 мешавад. бо як роҳи ҳалли дигари масъала ҳастай. мақсад чӣ маъне дорад n тақсими 5 кунем n тақсими 5 дараҷаи алфа ва ғайраҳо. ин маънои амро дорад ки n дараҷааш n факториал бо чандта 0 тақсим мешавад. яъне ки 5 дараҷаи k зарби a мешавад. k мо баробар ба 1000. ҳалли масъала бо ира формулаи лифтинг экспонент мегӯянд. ба он формула ҳал карда мешавад. барои ҳамин мумкин дар ягон видеои дига иншоалло ҳамин метод қатъӣ мефаҳмонем.